ягон бор ба худат раҳм кардӣ дар он дунёе ки ҳама вақт худатро маҳкум кардӣ, дар он ҷое ки гуноҳ аз ту набуд, вале гуноҳро барои хомӯшии дигарон бардошт гирифтӣ, дар он ҷое ки ҳама маълуматҳо сари ту буданд, аммо бозам сархам кардӣ. ягон бор ба худат раҳм кардӣ дар он ҷое ки ҳама иштибоҳро сари ту рехтанд, дар он ҷое ки ҳама вақт ашк рехтӣ, вале касе надид, дар он ҷое ки ашкҳои дигаронро пок кардӣ, ҳамдарди дигарон шудӣ, дар он ҷое ки ба дарди дигарон тасаллӣ додӣ, вале касе ҳамдарду ҳамрозу тасаллии дардҳои ту нашуд. ягон бор ба худат раҳм кардӣ дар он майдони набарде ки ҳама вақт миёни худат, дилат ва виҷдонат дар ҷанг буд. ягон бор ба худат раҳм кардӣ, гуфтӣ ки ман ҳам инсонам. ягон бор ба ҷонат, ба дилат, ба ҳиссат, ба ашкҳои пинҳонат, ба нафасҳои пур аз дардат, ба оҳҳои сарду хомӯшат, ба дунёи пуртуғёнат ва ба орзуҳои рафтаат ягон бор ба худат раҳм кардӣ.